суғдиёни шаҳри Хуҷанд бо иштироки намояндагон аз ҷумҳуриҳои Тоҷикистон, Қирғизистон ва Ӯзбекистон таҳти унвони Наврӯз иди занони ваҳдатсаро форуми байналмилалии занон баргузор гардид. Форум дар доираи ташрифи сарони давлатҳои ҷумҳурии Ӯзбекистон ва ҷумҳурии Қирғизистон ба ҷумҳурии Тоҷикистон ва тантанаҳои ҷашни байналмилалии Наврӯз ташкил карда шуд. Дар форуми мазкур муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон, муовини сарвазири ҷумҳурии Ӯзбекистон, муовини раиси маҷлиси намояндагони Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, президенти Конгресси занони Қирғизистон ва муовини раиси вилояти Суғд иштирок ва суханронӣ намуданд. Муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Дилрабо Мансурӣ иброз дошт ки баргузории чунин форумҳои байналмилалӣ дар самтҳои афзалиятнок барои баланд бардоштани нақши занон дар баррасӣ ва ҳалли масъалаҳои муҳими давлатҳо имконияти мусоид фароҳам меорад. таъкид гардид ки мулоқоти мунтазами сарони давлатҳо ба тавсеаи минбаъдаи ҳамкорӣ оид ба бисёр масъалаҳои муҳими байналмилалӣ ва минтақавӣ аз ҷумла дар самти занон замина мегузорад. иштирокдорон зимни суханронӣ ҳадафи асосии форумро фароҳам овардани фазои идона ва таҳкими ваҳдати занон, нақши занон дар ҳифз ва нигоҳдошти анъанаву суннатҳои миллӣ, арҷу эҳтиром ба гузаштаи пурифтихор ва мубодилаи таҷриба дар самти соҳибкории занон арзёбӣ намуданд. Президенти мамлакат пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳамаи баромадҳояшон ва баромадҳое ки чанд сол қаблӣ буд гуфтанд ки занони тоҷик нигини пурҷилои тоҷи тоҷиконанд ва ин гуфтаҳо имрӯз боз як бор дигар исбот мегардад ва ҳамагон медонем ки занон дар садоқат ба ватан, дар садоқат дар оила, дар садоқат умуман ба меҳану фарзанд ва ниҳодҳое ки моро ҳамчун миллат дар дунё рӯнамоӣ меномад, аввалин яъне ки сипаҳсолори асосӣ мебошанд ва албатта ин суханони ҷаноби олӣ пайваст ба он аст ки дар тӯли 30 соли ва қариб 35 соли истиқлолияти тоҷикон занони тоҷик исбот намуданд ки онҳо ваҳдатсаро ҳастанд. зимни суханронӣ раиси кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Бунафша Файзиддинзода зикр ёфт ки мардуми тоҷик аз қадимулайём бо меҳмоннавозиву меҳмондӯстиаш шӯҳрат дорад ва ҳамеша кӯшиш менамояд ваҳдату дӯстӣ ва ҳамдигарфаҳмиро густариш дода ҳамкориро дар ҳама самту соҳаҳо бо давлатҳои дӯсту ҳамсоя таҳким бахшад. иброз гардид ки ҷашни байналмилалии Наврӯз ки ҳамчун рамзи муттаҳидкунанда дар ҷаҳон эътироф шудааст, занони минтақаҳо хусусан давлатҳои ҳамсояро водор месозад ки дар ҳифз ва гиромидошти анъанаҳои наврӯзӣ саҳми назаррас гузоранд. таъкид карда шуд ки байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Ӯзбекистон якчанд созишномаҳо дар самту соҳаҳо аз ҷумла соли 2024 созишномаи муҳим байни кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Ӯзбекистон ба имзо расида буд. дар ин замина муносибатҳои неки ҳамсоягии Тоҷикистону Ӯзбекистон давра ба давра мустаҳкам мегардад. Bilasizlar, mana shu Xo'jandga bir necha marta kelsam, ман намоянда аз ҷумҳурии Ӯзбекистон мебошам. ҳар вақте ки ба Хуҷанд меоям, ман худро дар хонаи худ эҳсос мекунам. мо тоҷикону ӯзбекон як халқ ҳастем, бо ду забон гап мезанем. поянда бод дӯстии халқҳои тоҷику ӯзбек. президенти Конгресси занони Қирғизистон Замира Акбагишева иброз дошт ки имзои созишнома байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Қирғизистон дар бораи ҳалли масъалаҳои сарҳад иқдоми муҳим ва тарихӣ буда ба инкишофи минбаъдаи муносибатҳои ду давлати бародар мусоидат намуд. Я нахожусь первый раз в городе Худжанд. Город очень чистый, развитый, мне очень понравилось. Желаю дальнейшего процветания. Хочу всем мир и небо, чтобы наше дружество долго-долго были. ин сиёсат барои ояндаи осоиштаи сокинони ду давлат уфуқҳои нав мекушояд. ҳамзамон дар доираи форум мулоқоти алоҳидаи муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Дилрабо Мансурӣ ва муовини сарвазири ҷумҳурии Ӯзбекистон Зулайхо Маҳкамова оид ба таҳкими ваҳдати занон, нақши занон дар ҳифз ва нигоҳдошти анъанаҳои миллӣ доир гардида иҷрои бандҳои созишномаи ҳамкорӣ таъкид карда шуд. Сайҳуна Ҳайдарзода, Аъзам Шарифзода барои барномаи иттилоотии ахбор.